ин сокини шаҳри Душанбе иддао дорад, ки 7 моҳ пеш аз сӯи ду ҳамсояи ҷавонаш латукуб ва шиканҷа дидааст, вале мақомоти умури дохилӣ шикояти ӯро дар ин бора нодида мегиранд. Задам даданам сразу дастума бастан хати почом жилкаи мои меқапина хати бастан менам хати на хонданам ҳама кора ами конкретни задам маебим кардам. вай мегӯяд дар натиҷаи латукуб узви таносулияш осеби ҷиддӣ дида, ба ин сабаб табибон моядонашро ҷарроҳӣ кардаанд. хай узви бадан варам кард дига ами чизи мардона варам кард дига нашид ами кора вай кардам дига бабад духтур омадам чорум корпус дидам уларго кол кардам барои крашави дармандӣ вайш ман ҳамо хоҳиш кардам ки розус файрод кунем ман хеле ҳама кор борма ҳамаша фаҳмондум мара гуфтум ман хеле кор кардагиам бадар кардам даже хичон гуфтум ина пай сигарет чун. идибек нусратов мегӯяд барои он латукуб шуд ки пули қарздодаашро талаб кард. вай ба ҳамсояаш 20 000 рубли русӣ қарз дода то ҳоло наметавонад маблағашро пас гирад. ҷониби дигар инро рад мекунад. қарзро доказат карда натунист дар пеши мардум дар пеши ҳамин халқ анабаҷура айбан чанд қабул гузашт ки буну бу кадме задаиш чикорш кадай урам да гардани музад заявление навист даи участковой ҷай хумон рафтем уҷа доказат карда натунистад иш клип дигам хе дига рафтесай дигам хе рӯз ба рӯз ягон бор қатӣ одама ва аллоҳ қасам на ҷанг кардагием на дастбардорӣ кардагием ҳами синами одам на бугу кардагием қатнами одам ин фақат туҳмат. идибек ва раҳмоналӣ дар маҳаллаи навбаҳори ноҳияи синои пойтахт ба сар мебаранд. нозири минтақавии ин маҳалла гуфт аз шикояти идибек хабар дорад ва ҳангоми таҳқиқ исботи худро наёфтааст, вале дақиқан посух надод ки чаро ӯ ҷароҳат бардоштааст. вай дар суҳбати бидуни сабт гуфт вазъи рӯҳию равонии идибек чандон хуб нест. табибони беморхонаи қарияи боло гуфтанд ин мард аз лиҳози равонӣ мушкили ҷиддӣ надошта каме асабҳояш хароб шудаанд. дар ин беморхона таъкид намуданд ки идибекро бо шикояти латукуб ва осеб дидани моядон қабул карда табобат кардаанд. ба гуфтаи табибон шикояти ӯ дар мавриди олоти таносулияш ба асабҳояш рабт дошта ин аз худи идибек низ бастагӣ дорад ки набояд худро дар ҳолати асабонияту афсурдагии зиёд қарор диҳад. идибек ба ин хулосаи табибон розӣ нест ва пофишорӣ дорад ки латукуб ва осеби дидааш ӯро ба чунин ҳол гирифтор намудааст. идибеки 35 сола соҳиби 3 фарзанд буда феълан ҷои кор намекунад. ӯ дар гузашта дар Русия дар муҳоҷирати меҳнатӣ будааст. ҳоло аз вазъи саломатиаш нигарон буда хостори таҳқиқи мунсифонаи қазияи латукубаш аст.